Assalomu alaykum do'stlar aziz. Indak barimo C kvadrati bardo dاشته و خطی راست گذاران داشتهگه خیلی summaymi kuncu alfa cem beta cem gamma iftan dar kor. Mesela ki geometri bekitib brasul fasta. Akın do'stlar aziz chand ro'y hali masala. Якая роҳ машҳур ва интереснаш. Як квадрати се ба се квадратигара дар боло мекашем. ва аз ин нуқта хел хат мегзаронем. Do'stlar aziz kvadrat тарафши 1,2. Значит ija чанд мешавад? Корин 5. Ija 1,2 и тараф решай 5. Аз ҳамин сабаб се кунҷаи баробартараш шуд. Бо ин мо медонем кунҷ алфа боша, ин наводтари алфа. Ай кунҷ боша алфа. Ай кунҷам алфа буд. Ин наводтари алфа, ин боша 90 мешавад. 90. Ай кунҷ боша 45 градус. Ина бета гирем. Ин кунҷ бета. Инаш боша гамма. Барои мо суммаи алфа ҷамъи бета ҷамъи гамма дар кор буд. Мо дидем ки алфа ҷамъи бета ҷамъи гамма 90 градус шуд. Саломат бошед.